зиёда аз 90 мошини харидаи шаҳрвандони Тоҷикистон дар Гурҷистон банд мондааст. Шавкат Бобозода, дузди калон бо пардохти ҷарима, озод шуд. узбекистон ва қирғизистон эъломияи ҳамкории стратегӣ имзо карданд. ҳукумати Толибон аз ҳамкориҳои густардаи Эрон бо Афғонистон қадрдонӣ кард. зиёда аз 90 мошини харидаи шаҳрвандони Тоҷикистон дар Гурҷистон банд мондааст. ба иттилои Радиои Озодӣ, ҳар мошин аз 12 то 100 ҳазор доллар арзиш дошта, нархи умумии онҳо ба 2 миллион доллар мерасад. соҳибони мошинҳо як тоҷири тоҷик, Эмомназар Маҳмадов, молики ширкати автоимпорт TG-ро муттаҳам мекунанд, ки пули онҳоро гирифт, вале мошинро дастрас накард. Эмомназар Маҳмадов иддао дорад, ки ӯро дар Гурҷистон фиреб доданд. Маҳмадов тибқи ваъдааш 92 мошинро дар аввали моҳи январи имсол аз шаҳри Руставӣ ба Душанбе бояд мерасонд, аммо чунин нашуд. ба гуфти Эмомназар Маҳмадов, як шаҳрванди Гурҷистон ҳаққи интиқоли мошинҳоро беш аз 150 ҳазор доллар гирифта, аммо қарордодро иҷро накардааст. ҳафтаи пеш мошинҳоро дар як истгоҳи мошинҳо дар Тбилисӣ ёфтанд. шахсоне ки аз пеш пули мошинҳоро ба молики ширкати автоимпорт TG доданд, алайҳи ӯ ба мақомоти Тоҷикистон шикоят бурданд. мақомоти тоҷик мавзӯъро шарҳ надоданд. Эмомназар Маҳмадов, молики ширкати автоимпорт TG, ба Радиои Озодӣ гуфтааст, ки аз болои як шаҳрванди Гурҷистон ба мақомоти ин кишвар шикоят кардааст. Маҳмадов мегӯяд, барои мошинҳоро аз нав фиристодан зиёда аз 45 рӯз лозим мешавад. дар Гурҷистон ҳанӯз қазияро шарҳ надоданд. маълум нест, ки оё шикояте дар ин замина ворид шудааст ё не. гуфта мешавад, соҳибони аксар мошинҳо сарватмандон ва мансабдорон ҳастанд ва ба хонаводаи тоҷир дар Тоҷикистон фишор меоранд. шавкат Бобозода, раиси пешини агентии содирот ва вазири қаблии саноат, ки моҳи сентябри соли гузашта бо гумони тақаллуб дар ҳаҷми махсусан калон боздошт шуда буд, пас аз 4 моҳи ҳабс ва барқарор кардани 280 ҳазор доллар бо пардохти ҷарима озод шудааст. тибқи маълумоти расонаишуда, ҳукми додгоҳи ноҳияи Синои Душанбе рӯзи 27 январ содир шуда, Шавкат Бобозода 2000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо 128 ҳазор сомонӣ ҷарима шудааст. ёдовар мешавем, ки Шавкат Бобозода яке аз мансабдорони собиқадори ҳукумат буда, аз соли 2013 то 2019 вазири саноат ва технологияҳои навии Тоҷикистон буд. соли 2019 аз ин мансаб озод шуд. баъди ин директори сохтори навтаъсиси агентии содироти Тоҷикистон буд. пас аз боздошт 29 сентябр Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, Шавкат Бобозодаро аз вазифаи директори агентии содироти Тоҷикистон сабукдӯш кард. президенти Узбекистон Шавкат Мирзиёев ва Содир Ҷабборов дар бораи шарикии ҳамаҷонибаи стратегии байни ду кишвар эъломия имзо карданд. ҳамчунин дар бораи тасвиби созишнома дар бораи қитъаҳои алоҳидаи сарҳади давлатии Узбекистону Қирғизистон ҳуҷҷат табодул карданд. илова бар ин, дар ҳузури сарони давлатҳо беш аз 25 санади дуҷониба мубодилаи афкор сурат гирифт. тавре газета.uz менависад, яке аз муҳимтарини онҳо санадҳои тасвиб шуда дар бораи шартномаи миёни Узбекистон ва Қирғизистон дар муайянкунии қитъаҳои алоҳидаи сарҳадии давлатии Узбекистону Қирғизистон мебошад. қаблан парлумонҳои ду кишвар созишнома дар бораи идоракунии муштараки захираҳои оби обанбори Андиҷонро моҳи ноябри соли 2022 ба тасвиб расонида буданд. вазири хориҷаи ҳукумати Толибон Амирхон Муттақӣ дар дидор бо сафири Теҳрон дар Кобул Ҳасан Козими Қумӣ бар ҳамкории байни ду кишвар таъкид кард. ва инчунин аз таслиҳот дар раванди судури раводид, ҳамкориҳои иқтисодӣ, таъмини амнияти марзи муштарак, мизбонии Эрон аз муҳоҷирони афғонистонӣ, талош барои эъзоми беморони афғонистонӣ ба Эрон ва ҳамчунин кӯмакҳои башардӯстонаи Ҷумҳурии Исломӣ изҳори ташаккур кард. дар ин нишаст ҳар ду тараф дар бораи мавзуоти сиёсӣ, эҷоди ҳамкории лозим дар бахши раводид ва ҳамкориҳои ҷадид дар бахши тиҷорату кишоварзӣ гуфтугӯ карданд. аз замони ба қудрат расидани Толибон дар соли 2021 то кунун кишвари Афғонистон бо шароити бисёр душвори иқтисодӣ рӯбарӯ шудааст.
вазъияти иқтисодии афғонистон ба шиддат дучори буҳрон шудааст. набудани манобеи молии мавриди ниёз барои воридоти колоҳои асосӣ ба афғонистон монанди биринҷ, ҷаву гандум ва гаронии маводи ғизоӣ дар бозорҳои ин кишвар амнияти ғизоӣ дар афғонистонро барҳам задааст.